ضياء منه القمر يستحي، كل النساء تود أن تكون مثلك، عائشة بنت أبي بكر. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Мехостам дар ин видео барои шумо ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Духтаро, бисёр дар Ватсап менависитон, занг мезанитон. Аз сабабе ки ҳозир сезони кор сар шудагӣ, рӯз дар миён бозор барафтосем, успеть намекунам, заказ хеле бисёр аст, як худам кор каросиям. Ман инҷа ҳозир бо омадам, ки як шогирдама, ученикама борашонро фисондам ба ва ё яктошон шаҳри Питеранда зиндагӣ мекунанд, яктошон аз Сибир. Ваҳо тариқи онлайн хонда тамом кардагӣ, то ваҳо бизнес ба нағз пули бисёр ки буромдана, пули кам кити сар кардагӣ, то ҳамона борошона ман оптовый аз ҳаминҷа кам-кам гирон мефирсонам, чунки оптовый рынок Москванда, Люблино, Садоводанда бисёриҳо медонанд. Аз ҳамин сабаб серкор ҳам ваҳова бор мегирам, ҳам худам ба даже як рӯз ба бор баравам, успеть намекунам, чарх зада кофта ёфтан ба чизома. Бисёриҳо мепурсанд, ки бе ИП кор карда мешавад, мегуфтанд. Духтаро, без ИП кор карда намешавад. Агар худатонанда ИПтон набошад, шумо метавонед ИПи шавҳаратона ё ки додар ё ки ҳамин наздиконатона, ки шумо ҳамон одам ба боварӣ дошта бошед, агар ИП кушоед ба номи ваҳо, мешавад ИП карда. Бе ИП намешавад, бе компютер кор карда намешавад. Бисёриҳо мепурсанд, ки компютер надорем, без компютер кор карда мешавад, мегуфтанд. Не, ин кор компютер кити, телефон кити, фақат ки вақти шумо ва заказ фуромад, заказа принимать карда гирифта метавонед, подтвердить карда, собрать карда метавонед. Бисёри корҳо мехе печать кардан, мана чи хеле ки дидозида, ҳамаш бо тариқи компютер мегузарад. Не обязательно ягон хел компютере ки особенныйш буданаш дар кор, просто обычный, ҳамин арзонашам шуда мегирад, фарқ надорад. Ана ҳозир ман борои худамам упаковка карда, якта пункти выдачи буда метиҳам, барои чунки ҳозир заказ бисёр аст. Дирӯз заказа алиш карда, ини инаша инаш буда дода, ини инаша инаш буда додим. Ҳозир як бор фақат якта аккаунтама собирать мекунам, якта складам бораша собирать мекунам, буда метиҳам, баъд дуюмаша собирать каросиям. Боз чи, пули кам кити мешавад, мегуфта. Пули кам китиам мешавад, пули кам китиам мешавад, вақте ки шумо ҳамин кор ба даст мекунеду ҳамин соҳава медароед, соҳаи бизнесба, ки ҳамин чизи арзонам ки гифта фурӯхтед, баъд ки мебинед, ки фурӯхта метавонед, харидор ҳаст, фоида овардосед а пули камам, баъд худаш автоматически борои калон калон харидан ба худатон зӯр мезанед. Инҷа не обязательно, ки ҳамин шумо нав ҳозир даромадида, ранги мо бояд кроссовка бихаред, кроссовка як гиред, агар ҳафт ҳашт коробка гирифтанатон дар кор аз як намудаш, набояд ки эхе кунед. Ҳаст чизое, ки оптовый чиз, оптовый мехаред, 50 рубл, 35 рубл, 100 рубл, чизои ходовой ваҳо, чизои савдова мебуромдаги чизо. Шумо медонед, ҳамихе чизо ки сар кардаям метавонед, например, 10 000, 15 000 баям хе шумо хе чизои одеждаю ваҳо гирон натонидам. Ҳаст чизое, ки бытовой техника ходовой, наушник ходовой, бисёр чизо ҳастанд ходовой. Ҳамон чизо ки ҳам шумо бизнес ба сек-секин сар карда метавонед. Вақте ки манам ҳамин корро сар карда будам, 10-15 ҳазор кити сар кардагӣ будам. Мана ҳозир чӣ хеле ки видео худотон мебинедон, духтаро, як грамм ман уже ҳафт 10 коробка обувь мегирам, уже через день тамом мешавад, бо рафта гирифтан ба тӯғри мебиёд. Барои ҳамин ман чӣ гуфтаниям? Ман шумоҳо ваъда дода наметавонам, ки шумоҳо ҳамиқа кор карда метавонедтон ё ки кор карда наметавонедтон, гуфта наметавонам. Ин як бизнес, ин худаш як кор аст, ки як рисковать мекунӣ, таваккал ба Худо мекунӣ. Вақте ки меҳнат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, албатта роҳаташа мебинӣ. Вақте ки ҳамин рӯз сар кардед, шумо ҳамин рӯз шумо заказ намебиёд ё ки ҳамин рӯз боратонро тамоман фурӯхта тамом намекунед. Оҳиста оҳиста. Вақт ба мурури вақт, ки ҳамин худатон нағз мефаҳмед, ин яъне ки ман мегӯям, ки 10-15 ҳазор шумо даруни аз он ба медароед, мефаҳмед, ёд мегиред, мебинед, ки савдо шуда истодааст, метавонед, ки фурӯхта метавонед, баъд худатон уже дига боро ба ҳаракат мекунед. كل النساء تود أن تكون مثلك، عائشة بنت أبي بكر، حبيب رسول الله، فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، حبيبي رفيق النبي رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، عائشة حميرا، حبيب رفيق النبي رسول الله. رفيقة النبي في الحياة، حب النبي لها يفوق المعجزة. يا عائشة بنت أبي بكر، زوجة رسول الله. رفيقة النبي في الحياة، حب النبي لها يفوق المعجزة. يا عائشة بنت أبي بكر، زوجة رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، حبيبي رفيق النبي رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، عائشة حميرا. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، حبيبي رفيق النبي رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، عائشة حميرا، حبيب رفيق النبي رسول الله.